салом дӯстони азиз ва мухлисони футбол. майдонҳои сабзи варзиши рақами як ҳафтаи қаблӣ хеле гарм буд ки ҳаминак Фирдавси Хурсанд бароятон қисса мекунад. гӯш кунед. аз ҳама сармураббии пурэҳсоси Бундеслига бозии дастаашро дар хона тавассути телевизор тамошо кард ки сабабаш ковид аст ва ӯ дар 90 дақиқа бо телевизор қариб буд даст ба гиребон шавад. махсусан замоне ки ту сармураббии пурэҳсостарини чемпионати олмон ҳастӣ ва дастаи ту бозии хеле муҳимро паси сар мекунад. айнан бо ҳамин вазъият сармураббии дастаи Кёлн Штефен Баумгарт дучор гардид ки дар бозии муқобили Фрайбург бо сабаби гирифтор будан ба ковид шогирдонашро ҳамроҳӣ кардан натавонист. Баумгарт барои тамошои бозии дастааш тавассути телевизион кулли аҳлу байташро ҷамъ карда буд ва ҳатто саги вафодораш соҳибашро ҳамроҳӣ мекард. штефен худро он гунае вонамуд месохт ки гӯё дар майдони футбол бошад. дод мезад, девона мешуд, ҷанг меҷуст ва ҳатто ҳамон ба истилоҳ кӯлоҳи фирмении худро болои сараш мегузошт. дар навор дида мешавад ки дар як ҳолат касе аз кормандони бошгоҳ ба ӯ занг мезанад. штефен ба шахси номаълум мегуфт ки ман фақат бояд сари касе дод занам, бе ин ҳам ман ҷониби атрофиёнам дод мезанам. барои ором кардани штефен касе аз аҳлу оилааш ҷуръат намекард ғайри саге ки болои китфони соҳибаш даст монда бо нияти ором бош маҳз мекашид. мо ин навори ба шабакаҳои маҷозӣ роҳёфтаро бо шарофати духтари сармураббӣ тамошо кардем ки пинҳонан эҳсосоти падарашро тавассути телефон сабт мекард ва онро ба саҳифааш ворид намуд. ахиран шогирдони ин сармураббии дастаи олмонӣ бар Фрайбург бо ҳисоби 1-0 ғалаба карданд ва Штефен орому осуда шуд. агар бой медоданд ё ягон футболбоз ҳатман мемурд ё касе аз аҳлу байташ ҷароҳати вазнин мебардошт. лионел Месси футболбози фавқулодаи аргентинӣ ниҳоятан шумораи голҳояшро ба 2 баробар кард ва каме ҳам бошад ба мухлисоне ки нисбати ҳафтумин туби тиллоии бозингар ба истилои русӣ претензия доштанд ҳисобӣ кард. ин дар даври 23-юми чемпионати Фаронса муқобили чемпиони феълӣ дастаи Лил ба миён омад ки шогирдони Почетино бо ҳисоби 5-1 ғалаба намуданд. инам дар ҳолест ки фосилаи голи якуми ӯ аз дуюмаш 78 рӯзро дар бар мегирад ва дар 13 бозии иштироккардаи футболбоз бо пираҳани ПСЖ нав дуюмин гол ба хазинаи голҳояш муҳр зада мешавад. ин гол дар 49-умин кӯшиши Месси ба дарвоза ворид гардид ки дар 49 зарба ҷониби дарвоза Месси чунин омор дорад: 2 гол, 6 тоаш ба сутуни дарвоза бархӯрдааст, 13 тоашро дарвозабонҳо баргардониданд, 13 маротибаи дигар ҳарифон сад гузоштанд ва 15 зарбаи дигараш аз паҳлӯи дарвоза барҳадар гузашт. одатан Месси аз кулли нишондодҳои номбаршуда бо гол бартарӣ дошт, вале ин омор фақат ба ин мавсим рабте надорад. сабаби таназзули ногаҳонӣ дар карьераи аргентиниро метавон ба мавзӯи мутобиқшавӣ дар дастаи ПСЖ ва осебҳои на он қадар тӯлониву ковид нисбат дод, вале омори Месси дар дастаи наваш бад нест. 7 гол, 6 паси головар дар 19 бозӣ, ҳоло 15 бозии дигар дар пеш аст. боварӣ дорам ки ҳатман Месси дар ин 15 бозӣ голи сеюмашро мезанад. нафари дар ҳаққи туби тиллоӣ сӯхта рекорди навбатиашро дар таърихи футбол навишта кард. гап сари Ҷанлуиҷи Буфон собиқ дарвозабони Ювентус меравад ки ҳоли ҳозир дарвозаи дастаи Пармаро дифоъ мекунад. пойгоҳи хабарии Biancanero.com имрӯз хабар дод ки Буфон бори 500-ум бозии беголро паси сар кард ва рекорди навбатиеро дар таърихи футбол навишта намуд. Буфони 44сола барои даст ёфтан ба рекорди мазкур 92 маротиба дар дастаи Парма, 322 маротиба дар дастаи Ювентус, 9 маротиба бо дастаи ПСЖ ва 77 бори дигар бо мунтахаби Италия тавонист ки ба дарвозааш умуман гол сар надиҳад. 500 бозии бидуни гол рекорд аз сатҳи дарвозабонии касе дарак медиҳад ки чандин сол девори дарвозаи Ювентусро мустаҳкам нигоҳ медошт. навиштааст сомонаи расмии бошгоҳи Ювентус. медонед чаро Буфон 500 бозии бидуни гол дорад? барои он ки 44 сол шуд дарвозабон аст. дар ин муддат ӯ бояд 1000 бозии бидуни гол медошт.
дембеле барои барса даҳшат шуд. шефои бошгоҳи каталонӣ барои ӯ 179 миллион евро сарф карданд ва дар тобистон ройгон меравад. каталониё бо тамоми қувва кӯшиш карданд ки дар моҳи январ усмонро ба дастаи дигар фурӯшанд ё ҳадди аққал бо мувофиқаи тарафайн шартномаро бекор кунанд. аммо бозингари фаронсавӣ ҳама пешниҳодҳоро рад кард ва то охири мавсим дар бошгоҳи каталонӣ боқӣ монд. ду футболбоз Филиппе Каутиньо ва Усмон барои аз Барселона лиҳози молиявӣ бузургтарин трансфери ноҳудабаро ё ғайри қобили қабул гардид. зеро даста барои ин ду футболбоз дар маҷмӯъ беш аз 300 миллион евро харҷ кардааст. барои Усмон дар маҷмӯъ 179 миллион евро сарф шудааст. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҳисоботи оморӣ дар мавриди арзиши ҳар як дақиқаи Усмон ва голҳои ӯ барои каталониҳо. бинед ки ҳар гол ва дақиқаи буданаш дар ин даста чӣ қадар арзиш доштааст. ҳар як голи Дембеле барои Барса 57 миллион евро арзиш доштааст. як бозӣ наздик ба 1.4 миллион евро ва як дақиқа 23 000 евро. бо чунин сарфи миёншикани маблағ баъд Барса муфлис нашавад. ман шавам охир. акнун хабар аз ба истилоҳ шербатшаҳои тоҷик. дастаи мунтахаби то 16 солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд 2022 дар шаҳри Минск дар дидори нахустини худ бо тими Молдова бозиро ба натиҷаи мусовӣ ҷамъбахш намуд. Тоҷикистон ва Молдавия бо дарвозаҳои ҳамдигар дуголӣ заданд. дар ҳайати тими миллии кишвари мо Масрур Ғафуров дар дақиқаи 16-уми рақобат ҳисобро боз намуд. нимаи аввали вохӯрӣ бо як голи шогирдони Зайниддин Раҳимов ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ футболбозони навраси Молдавия голи ҷавобиро зада таносубро барқарор намуданд. муаллифи гол Давид Стоянов гардид. дар дақиқаи 61-уми рақобат Сергей Перчун аз ҳайати тими миллии 16-солаҳои Молдавия голзанӣ намуд. дар дақиқаи 68-уми вохӯрӣ наврасони футболбози тоҷик тавассути худгол ҳисобро баробар намуданд. ту баъд аз бархӯрдан ба Кирилл Тап мустақилона вориди дарвозаи рақибон гашта таносуб бори дуюм дар ин вохӯрӣ барқарор гардид. шогирдони Зайниддин Раҳимов бозии навбатии худро дар ҷоми рушд 2022 рӯзи 9 феврал бо ҳамсолонашон аз Беларус анҷом медиҳанд. Роналду боз рекорди нав гузошт, вале дар футбол не. шояд ӯ ҳис кард ки дигар барои рекорд гузоштан қувваташ намерасад. ҳамлагари тими Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналду аввалин шахсе шуд ки дар Инстаграм 400 миллион обуначӣ дорад. қаблан ягон корбари шабакаи иҷтимоӣ чунин нишондод надошт. модел Кейли Дженнер 308 миллион ва ҳамлагари Пари Сен-Жермен Лионел Месси 306 миллион низ дар қатори афроди аз ҳама обуначии зиёддошта қарор доранд. танҳо профили худи платформаи Инстаграм пайравони бештар аз Криштиану Роналду дорад. яъне ин 469 миллионро ташкил медиҳад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ шоду пирӯз бошед.